Мегӯянд, ки барои ронанда шудан пеш аз ҳама бояд қоидаҳои ҳаракати роҳро аз худ намуд. Вақте ки қоидаҳои ҳаракати роҳро аз худ намудем, пас он ба мо медиҳанд ҳуҷҷати ронандагӣ ва ин ҳуҷҷати ронандагӣ ба мо иҷозат медиҳад, ки автомошинаро дар роҳҳои асосии шаҳр ва умуман дар ҳама ҷо ронда тавонем. Ва дӯстони азиз, омадем, ки ҳамин марҳилаҳоро барои шумо нишон диҳем. Мегӯянд, ки барои дохил шудан ба мактаби ронандагӣ пеш аз ҳама маълумотномаи тиббӣ лозим аст. Агар ҷисму равону саломатии инсон ҷавобгӯи меъёрҳои пешниҳодшуда бошад, дар ин сурат метавонад, ки ба омӯзиш ҷалб шавад. Дар навбати аввал ӯ бояд саломатии хуб дошта бошад, саломатии ӯ барои ронанда шудан ҷавобгӯ бошад, яъне асабо мустаҳкам бошад, биниши хуб дошта бошад, яъне камбудиҳои ҷисмонӣ бояд набошад. Дар ҳамон сурат як қисм камбудиҳои ҷисмонӣ ҳастанд, ки онҳоро иҷозат медиҳад, фақат бо иҷозати духтур мешавад. Инҷа низомномаи муайян аст, дар асоси ҳамин чиз духтурҳо барои вай иҷозат медиҳанд. Ташаккур. Баъд аз оне ки довталаб ҳуҷҷатҳои худро дуруст намуд, баъд аз ин омӯзиш шурӯъ мешавад. Мегӯянд, ки бояд ҳар ронанда қоидаҳои ҳаракати роҳ, аломатҳо ва сохтори автомошинро аз худ намояд. Дар ин синфхона шунавандагон пеш аз ҳама вобаста ба дараҷаҳо дарсу қоидаҳои гуногунро аз худ мекунанд. Дар бораи аломатҳои роҳ, чанд гурӯҳи аломатҳои роҳ вуҷуд доранд, барои чӣ аломатҳои роҳ хизмат мекунанд, дар кадом масофа гузошта мешаванд, минтақаи амали аломатҳои роҳ, дар бораи қоидаҳои ҳаракати роҳ, суръати ҳаракати воситаи нақлиёт, дар бораи ҷойгиршавии воситаи нақлиёт дар қисмати мошингард, барои вайрон кардани қоидаи ҳаракати роҳ ронанда ба кадом намуди ҷавозҳои маъмурӣ кашида мешавад. Умуман, гап бисёр аст, мавзӯъ зиёд аст. 82 соат бо ин ронандаҳо дарс, ронандаҳои дараҷаи Б 82 соат аз файни қоидаи ҳаракати роҳ дарс мегузарем. Дараҷаҳои дигар чӣ? Дараҷаҳои дигар аз фанни қоидаи ҳаракати роҳ 82 соат ҳастанд. Инҷа дараҷаҳои дигар, ки камтар ҳастанд, дараҷаи Д, Е. Ана унҷа дар бораи мусофиркашонӣ, қоидаҳои мусофиркашонӣ, дигар гапҳо мешавад. Лекин дар бораи сохтори воситаи нақлиёт барои категория дараҷаи Б 36 соат вақт ҷудо шудааст, барои дараҷаи С 64 соат вақт ҷудо шудагӣ аст, чунки дараҷаи С каме ронандаҳои мошинои калонҳаҷм аста, каме мукаммалтар дар бораи сохтори воситаи нақлиёт бо онҳо дарс мегирем. Хулас, дар ин ҷо дарсҳои назаравӣ ҷараён мегирад ва ронандаҳо бояд ба хубӣ аз худ намоянд, то дар марҳилаи дигар ба душворӣ дучор нагарданд. Нафаре ки ронанда шудан мехоҳад, бояд тамоми ҳамин қоидаҳоро аз худ кунад, то ҳангоми, масалан, идора кардани автомошина ба ягон садама дучор нашавад, ягон ҳолатҳои ногуворро ба миён наорад. Барои он ки ронандаи ба маънои томаш аслӣ ронанда шавем, ҳама ин аломатҳоро шинохтан дар кадом қоидаҳо вуҷуд доранд, ин қоидаҳоро бояд донем. Агар ба шарте ки ҳама иштирокчиёни ҳаракат талаботҳои қоидаи ҳаракати роҳро риоя намоянд, дар ин сурат як низоми муайян мешавад, сар задани садамаҳои нақлиётӣ ҳам кам мешавад. Пас аз ин омӯзиш дар синфхонаи амали ибтидоӣ сурат мегирад. Дар ин ҷо таҷҳизоти махсус насб шудааст, ки иборат аз қисмҳои идоракунандаи автомошина мебошад. Чӣ ки дар автомобил равад, барои идора кардани автомобил дар ҳамин ҷо мо мебинем, аз рулевой баранка сар карда, щиток приборо, рычаги переключения, поворотники дасти чапу дасти рост, оина тозакунак, педалои сцепления бо педали газ, педали тормоз, рычаг переключения передач, ручной тормоз, тасмаи бехатарӣ, оинаҳои Ки қифоё мебинед, тамоми чизе ки дар автомобил ҳаст, дар ҳамин ҷо мо ба довталаб нишон медиҳем. Қоидаи аввале ки ҳар ронанда ба автомашина мешинад, ин масалан, пеш аз тасмими ҳама бехатариро даромаде шидед, тасмими бехатариро мегузаронед. Ин қоида бояд дар тамоми дунёи риоя шавад барои ҳифзи бехатарии ҳар як ронанда. Сиденье, мисол, сиденье ки дар он ҷо мешинед, ба худатон мутобиқ мекунед, ки потон ба сцепление ва ба ҳазур, масалан, ина сиденье ҳам пеш мешавад, қифо мешавад, пушташ. Чӣ хеле ки ҳамон барои худи ба ронанда, худатон барои ҷисми ронанда мувофиқ бошад. Мувофиқ мекунед, оинаҳои задний ва вида мувофиқ мекунед. Баъд мошина чӣ хеле ки дар ҳамон мошин ҳаст, мошина рӯшан мекунед. Мошин рӯшан. Чӣ хатогие ки мешавад, ин гуфтан мегирад. Дар воқеъ ин дастгоҳ мисли автомашинаи воқеӣ аст. Ман ки то ҳол қоидаҳоро намедонистам, бароям дарси хубе буд. Мегӯянд, ки ба даст гирифтани чамбарак шавқи ронанда шуданро дар дили ҳар кас бедор мекунад. Ин гуфтаҳо воқеият дорад. Ман ки то ин вақт шавқ надоштам, баъди ин таҷрибаҳо хоҳиши ронанда шудан дар дилам бедор шуд. Мошин рӯшан шуд. Якум скорост, аввал поворотники тарафи чапо нигоҳ Чапа мекунем. мекунем. Баъд якум, баъд шумо се тарафи худатон пеш. Ҳам хеле якум. Баъд аввал газ, баъд муфта оҳиста оҳиста сар медиҳед, оҳиста муфта муфта сус кунеду газ диҳед. Тарафи худатон товед, бисёр газ натиҳед, муфта зер газа партиед, муфта зер кард, дуюма занед. Тез иҷро кунед ин корро, муфта зер кунед, дуюм сар диҳед, муфта товед, задед. Сарти оҳиста оҳиста муфта сар додам. Шумо мошина задед. Барои ронанда шудан пеш аз ҳама чолокӣ лозим аст ва ҳама амалҳоро бояд сари вақт анҷом дод. Дар ин дастгоҳ ба садама дучор шудан ба хайр аст, вале дар автомашинаи воқеӣ ин кор бахшида намешавад. Воқеан ман барои ба самъи шумо бояд расонам, ки ин аввалин масалан, дарси ман аст. Ман бори аввал ба чамбараки автомашина, масалан, таҷрибавӣ мешинам ва хуб, дар аввалин кор ман ба садама дучор шудам. 2 соат бояд омӯзиш. Довталаб бояд дар ин ҷо омӯзад, ба ҳама чиз Одат мекунад. шиносоӣ пайдо кунад, чӣ хел муфта зер кардан накор, чӣ хел скорость задан накор, чӣ хел рула тоб додан накор. Чӣ хел ҳангоми ҳаракати хатҳоро бояд зер накард. Чароғакҳо Риоя кардан накор. Вай мекунад, ошноӣ пайдо мекунад, баъд баромада ба майдони асосӣ. Дар кӯча ба мошини вай ҳисоб мекунад. Инҷа ҳозир шумо мошин задаед, садама дучор шудед, ҳеҷ гап не, лекин дар кӯча бояд ин кор нашавад. Яъне дар ин ҷо Барои он ки бояд дар кӯча амалан хеле омӯхт, тамоми қоидаҳоро одат кард барои ҳаракат кардан, баъд ба мошини воқеӣ нишасту онро идора намуд. Бале. Ва ман фикр мекунам, ки агар мо имрӯз ҳоло, масалан, дигар синфхонаҳоро аз худ кунем, масалан, баъзе қоидаҳоро инҷо омӯзем, барои идора кардани мошини воқеӣ каме ҳам бошад таҷриба пайдо таҷриба пайдо мекунад. Ташаккур Одаме ки зиёд. якум маротиба рул ба мешинад, пеш аз вай дар инҷа шинад, ин хеле таҷриба, хеле хеле чиз таҷриба меомӯзад. мешавад, воқеан. Барои он ки чи ки дар мошин ҳаст, дар инҷа мебинад. Аллакай вай мошин мешишт, медонад, ки мисол, педало дар куҷо, чӣ хел скорость задан накор, рул дар куҷо, чӣ хел тоб додан накор, чӣ хел чароғак бисозан накор. Ҳамин ин чизои воқеият дар инҷа меомӯзад, баъд ба дарси Ташаккури практикӣ зиёд. Ва ман фикр мекунам, ки ҳар нафаре ки қоидаҳои ҳаракати роҳро аз худ менамояд, омада дар ин ҷо, масалан, дар синфхонаи амалӣ, масалан, ҳаракатҳои аввалин, корҳои аввалинро дар ҳамин гуна як дастгоҳ аз худ менамояд, ҳатман ки ҳангоми ҳаракат дар роҳ ба қоидаҳо риоя мекунад ва як низоми хоса дар роҳ пайдо мешавад. Албатта. Ташаккури зиёд ба шумо. Синфхонаи дигаре ин ҷо ҳаст, ки барои имтиҳонҳо омода мешаванд. Мо бояд шунавандаҳоро тайёр намоем барои имтиҳони амалӣ супоридан оиди қоидаи ҳаракати роҳ. Мо ҳозир дар синфи дарсҳои амалӣ оиди қоидаи ҳаракати роҳ қарор дорем. Хуб, инҷо чӣ гуна дарсҳо ҷараён мегиранд? Дарсҳои амалӣ, ҳамон мавзӯъҳои назариявӣ, ки дар синфхона мо мегузарем, оиди ҳар як мавзӯъ дар инҷа билетҳои имтиҳонотӣ тайёр карда шуданд. Аз рӯи ҳамин билетҳои имтиҳонотӣ ронандаҳоро тайёр мекунем. Хуб, боз чӣ марҳила дар ин ҷо ҳаст? Гуфтанд, ки масалан, дар баробари оне ки қоидаҳои ҳаракати роҳро аз худ мекунӣ, тарзи идора кардани автомошинаро аз худ мекунӣ, ҳамчунин бояд қисмҳои дохилии автомошинаро бояд донист. Хайр, як синфи дигар вуҷуд дорад дар ин корхона, синфи омӯзиш оиди сохтори воситаи нақлиёт. Воситаи нақлиёт аз кадом қисмҳои асосӣ иборат аст, қисмҳои асосии воситаи нақлиёт барои чӣ хизмат мекунанд, аз кадом мавод тайёр карда шудааст ва баъд дарсҳо дар бораи хизматрасониҳои техникии воситаи нақлиёт. Хайр, соат дарсӣ камтар аст, лекин ба ҳар ҳол ин мавзӯъро мегузарем. Мегӯянд, ки баъд аз дарсҳои амаливу назариявӣ довталабон ба чамбараки воқеӣ мешинанд. Ҳатман ки омӯзгорон ба онҳо тарзи идора кардани автомошинаро меомӯзонанд. Дар ин майдон тамоми аломатҳои роҳ мавҷуд аст. Баъди оне ки, масалан, дар синфхонаҳо дарс мехонанд, тамоми қоидаҳоро аз худ мекунанд, баъдтар омада ҳамун дониши худро дар ин ҷо татбиқ менамоянд. Мекунанд, тақдим мекунанд, бо омода экзамен дар ҳаминҷа месупоранд. Хуб, масалан, тарзи супоридани имтиҳонҳо дар ин ҷо чӣ гуна аст? Тарз мешина, мошини боркаш боша, мошини калонда мешина, мошини майда боша, категория дора: С. С мошини мошини боркаш, мошини Б мошини майда. Майда аст. Боз мо дарс аз чӣ шурӯъ мекунем? Аз мошини майда. Аз мошини майда. Ҳатман пеш аз ҳама ҳамроҳи омӯзгор як бор дар ин майдон бояд давр зад ва бо диққат ба ҳарфҳои ӯ гӯш доду амалҳои анҷомдодаашро назора намуд. Баъд аз рӯшан кардани автомошина ва бастани тасмаи бехатарӣ ба роҳ мебароем. Ҳаминҷа сар мешавад. Аз ҳаминҷа, инҷо, масалан, қоидаҳои бехатарӣ. Маълум, знакош ҳаст. Поворот гирён мекунӣ, сарсавиш ҳаминҷа сар мешавад. Ҳамин чархи пеш гузашт, поворотника мекишӣ, мебиёи инами. Инҷа гузаргоҳ аст. Гузаргоҳ, ҳаминҷа меистӣ, меистӣ дар ҳаминҷа я 3 секунд меистӣ. 3 секунд. Ва ҳай мекунӣ. Агар дар роҳи умумӣ бошад чӣ? Масалан, ягон роҳе ки, масалан, гузаргоҳ дорад, мо дар роҳи воқеӣ бошад, бояд чанд секунд? Гузаргоҳ боша, светофор боша, светофорро нигоҳ мекунӣ, ҳамн светофор, ба қоидаи светофор. Гузаргоҳи пиёдаравҳо чӣ, бидуни светофор? Бе светофор боша, мошино сар метиҳам, гузаргоҳ мезгара, ба ҳай мекунад. Яъне мебинӣ, ки агар пиёдагард бошад, барои вай роҳ медиҳӣ. Агар светофор набоша. Светофор боша, светофорро риоя мекунӣ. Иҷа мебеи, меистӣ, иҷа бояд ақиб на мошин ягон нарава, агар рафт, бал медиҳ. Мо як бор бо омӯзгор сайр кардем ва аз баъзе қоидаҳо воқиф шудем. Ин бор автомошинаро ман идора хоҳам кард, албатта, бо кӯмаки омӯзгор. Потон дастона гиред, тамом. Тамом, мошин ба ҳаракат даромад. Якум скоростта мезанед. Скоростта кадом тараф? Боло, якум. Ҳами хел, якум. Поворотник, чироғака гирён кунед. Чароғака. Дасти чап. Дасти чап. Поён. Ҳамин. Поён кунед. Хуб, чароғак фаъол шуд, ручника поён мекунед. Ручника поён мекунед, кнопкара меҷиқед, яна поён мекунед. Поён шуд. Рафтем, рула дар майда нигоҳ кунед, раҳа нигоҳ кунед, мобайни ду ҳамун полосара диден, мобайниш қати усунтар гирен. Поворотника мекишед. Анамихе рост қапет рула, анамихе. Ман ҳамин ба ҳамин экзамен тамом. Баҳои шумо 4. Бо ин ҳама иштибоҳ, баҳои 4 барои ман як лутфе буд аз ҷониби омӯзгор. Аввалин коре, ки ҳангоми рондани мошин бояд як нафар ронанда анҷом диҳад, ин Дур кардани тарс аз вуҷуди хеш аст. Баъдтар ҳамун қоидаҳое ки ҳаст, бояд риоя кард. Ва таҷрибаи аввале ки мо дар ин ҷо анҷом додем, фикр мекунам, бад набуд ва хеле масалан, қоидаҳоро аз худ кардем. Ва дар умум сайёҳати якрӯзаамон дар ин ҷо бад набуд. Мегӯянд, ки ҳар як ронанда ҳатман дар мактаби ронандагӣ бояд таҳсил карда бошад. Дар ин сурат назму тартиб дар роҳҳо пойдор мешавад.